Бародаро, ғуноҷини чорнапиёсраи дуюмзой. Дуюм гусалаша зойдагиай, гусалачаш дурӯза шудагиай. Дурӯза гусалачая, бародаро. Гусалачаи буққачаи тоза чорнапиёср зойдагиай. Хушрӯ тамошо кунем, бародаро. Иншоаллоҳ одами тарбияткун 20 литр шир мегирад, бародаро. Гов гови 20 литрай. Хушрӯ тамошо кунем, дуюм гусалашай. Нашод хӯрдан, аҳли саломатӣ, осонҷӯшӣ, ҳама тарафаш иншоаллоҳ ба гарантия шай, бародаро. Ин буққачаша тамошо кунед. Беҳад буққачаи паҳми фасон зоидагиай. Говам хушрӯ тамошо кунед, ҳозир ҷӯшиданоша мебинед, бародаро. Гусалаша улум кунед. Чор чочи обод дорад. Гирен гусалаш. Ин ҷӯшиданош, бародаро. Одами говҷӯш иншоаллоҳ раҳмат ча мегӯяд. Гусалаша айсу биёрем. Касе да маъқул бошад, бародаро, занг занед, иншоаллоҳ муомила мекунем. Бародаро, ғуноҷини чорнапиёсраи дуюмзой. Дуюм гусалашай, бародаро. 13 литр шир дорад. 12-13 литр ҷӯшидастем, бародаро. Нав зойдагия, гусалачаи буққача зойдагия. Хушрӯ тамошо кунем, бародаро. Беғайр аз гусалаш 10 литрда гарантия дода метонем, бародаро. Ғуноҷина хушрӯ тамошо кунем, гусалаш буққачай. Зойдагиш 4 рӯз шудагиай, бародаро. Нашод хӯрдан, саломатӣ, аҳлӣ, осонҷӯшӣ ба ҳама тарафаш гарантия дода метонем. Як гудак ба ҳазур бонӣ карда ҷӯшида метавонад. Ина ин гусалаш буққачай. Беҳад буққачаи фасони бақувват зойдагиай. Чор чочи обод дорад. Ҳама хел осонҷӯш ай, синаша меқапӣ, шир мереза, бародаро. Ин буромадани ширша тамошо кунед. Каналҳои шириш беҳад зур мебиёяд. Ғуноҷина хушрӯ тамошо кунем, бародаро. Касе да маъқул бошад, занг занед, иншоаллоҳ муомила мекунем. Нархи гов бошад, бародаро, 17 000 сомонӣ. 17 000 сомонӣ бо муомила дорад, иншоаллоҳ. Бародаро, ғуноҷини якумзой, ғуноҷини фермагиай, нав зойдагиай, бародаро. Нав зойдагиай, ғуноҷини якумзой, байбуқаҳои сементали тоза буқа монда будем. Ин гусалаш сурхалаи тоза зойдагиай, бародаро. Хушрӯ тамошо кунед, қафои гусалаша тамошо кунед, чӣ хелай. Гусалаи буққачаи беҳад зур зойдагиай. Зури бад ай гусалаш. Тамошо кунем, бародаро, 10 литр шир дорад. 10 литр шири нағз дорад. Касе да маъқул бошад, занг занед, иншоаллоҳ муомила мекунем. Ин гусалаш одами хушрӯ тарбият мекунад. Ҳам тарфаст, иншоаллоҳ айнамин гусалаш сумша мебурорад. Якум гусалаш нашод хӯрдану саломатӣ, аҳли осонҷӯшида гап надорум, бародаро. Чор чочи беҳад фасон дорад. Ина ин чочои гов. Беҳад осонҷӯшакай. Як гудак ба ҳазур ҷӯшида метавонад. Ин нашоди ҷӯшиданаш. Қафои сина тамошо кунем, бародаро. Беҳад чӯчубари фасон дорад. Растияни чочоша бинед, гови шир метиҳад, ин хел растияни мешавад. Ин ғуноҷинай, ин буққачаш. Касе да маъқул бошад, занг занед, муомила. Бародаро, гови карпати қирғизиай, нав зойдагиай, зойдагиш 4 рӯза шудагиай, бародаро. Зойдагиша 4 рӯз шудагиай, гусалачаки буққача зойдагиай. Хушрӯ тамошо кунед, нашод хӯрдан, саломатӣ, аҳлӣ, осонҷӯшӣ, ҳама тарафаш ба гарантия шай, бародаро. Беғайр аз гусалаш ҳозир 8 литр шир ҷӯшидастем, бародаро. 8 литр Шир беғайр аз гусалаш ҷӯшидестем. 4 литр саҳар, 4 литр бегаҳ. Гова хушрӯ тамошо кунед, касе да маъқул бошад занг занед. Гусалачаш буқача. Ҳозир ҷӯшиданош ҳам мебинед бародаро. Ин макиданои гусалачаш. Беҳад осонҷӯша, як гудак ба ҳазур ҷӯшида метавонад. Чорчош беҳади бад осонҷӯша. Буромадани ширша тамошо кунед. Як бор дига гова шуро тамошо кунем бародаро. Ина ин гусалачаша. Гов касе да маъқул бошад бародаро занг зане, иншоаллоҳ муомила мекунем. Бародаро ғуноҷини якумзой, якум гусалаша зоидагия, гусалачаи буқача зоидагия бародаро. Нав зоидагия, зоидагиш 5 рӯз, 4-5 рӯза гусалачай. Хушрӯ тамошо кунед, якум гусалашай. 10 литр шир дора, 8 литр шир да гарантияш хати метиҳем. 8 литр шир ба гарантияш метиҳем бародаро. Ҳозир ҷӯшиданоша мебинем. 4 шочи об буд дорад. Шу тамошо кунед. Касе да маъқул бошад занг занед, иншоаллоҳ муомила мекунем. Бародаро гови маҳалли местни худмонай, чорум гусалашай. Чорум гусалаша зоидагиай. Гусалаи буқача зоидагиай. 10 литр шири нағз дорад. Нашод хӯрдану саломативу аҳли осонҷӯшида гап нестай. Гап надорум. Хушрӯ тамошо кунед, касе да маъқул бошад занг занем бародаро. Ай буқаҳои зотӣ буқа монда будем, ина ин гусалачаш буқачаи паҳмаки фасонай. Хушрӯ тамошо кунед, касе да маъқул бошад занг занед. Ҳоз ҷӯшиданошам нишон метиҳем. Ина ин гусалачашай. Одами говҷӯшам раҳматша мегӯяд. Беҳад осонҷӯшай. Шириш ранги қаймоқай бародаро. Беҳад шириш қаймоқиай. Ин гусалаш. Бародаро гусалачаш 18 рӯзаш тагиай, 18 рӯза гусалачай. Касе да маъқул бошад занг зане, иншоаллоҳ муомила мекунем.